Atan. Assalomu alaykum hamma kasga. Kadomi mara dost mishim, bratан, ма Усмонам. Короче, ма гарани бесаодам, шер гуфтам наметонам, не ки сухануца як ним соат дар кортон шава мекунам. Ассалому дуруди бе поён бар шумо. Аввалан аз номи хеш, баъдан аз номи ҷамъи братва, Сағирои Шоҳмансур, Мақсудҷон ва Янгай азизро бо рӯзи тӯяшон табрику муборакбод гуфта, ба онҳо умри дароз, тани сиҳат, хотири ҷамъ, саломатӣ, зиндагӣ индискира орзумандам. Бигзор Худованд чӣ орзу ҳавасе доранд ҷомаи амал